خب دوستان، таоми осон, хушмазза ва аз ҳама муҳим фоиданоки мо омода шуд. умедворам писандатон меояд нӯши ҷон. салом азизон, тарзи пухтани моҳӣ бо равиши хеле осон ва сода. моҳиҳоро намаку адвия мекунем. ҳар чӣ ки худатон дӯст медоред илова кунед. баъдан онҳоро орд мезанем, зиёдатии ордро метаконем ва равғанро доғ мекунем, вале оташро баъдан паст мекунем. оташ бояд миёна бошад ва дар оташи миёна моҳиҳоро аз ду тараф яклухт то тилоранг шуданаш 5-7 дақиқагӣ аз ҳарду тараф бирён мекунем. баъди бирён кардан онҳоро дар рӯи дастмоли коғазӣ мегирем то равғани зиёдатиаш рафт шавад ва хуб моҳиҳои мо омода шудаанд. барои тазйинаш метавонед аз дилхоҳ сабзавот истифода кунед. ман боз каме себзаминӣ тайёр кардам. дар тафтон дастураш дар сафҳа ҳаст. ва хуб дӯстон, таоми осон, хушмазза ва аз ҳама муҳим фоиданоки мо омода шуд. умедворам писандатон меояд. нӯши ҷон.